салом дӯстони азиз, ҳозир мо қатъи шумо се канале ки дар марафон иштирок мекунад, яъне се канали охирона видеошонро мебинем ва пагаҳ аз соати 12 рӯз то 6 бегаҳ овоздиҳӣ мекунем. Дар бораи ки конкурси навбатӣ кая тамошобино, конкурс пагаҳ сар мешавад. 2 феврал конкурси нав сар мешавад, конкурси беплай. Шумо бисёртон мегӯед плаке, не, конкурси беплай, фақат спонсоруда подписатсия кардан дар корай ва ҳамун шарту шароитое ки пештар дар дигар конкурсҳо буд. Ҳозир боша биёед се канали нави духтаракоро ҳамакаса тамошо кунем. канали аввалин канали олами бофтаниҳо. ҳозир мебинем ки дар ин канал чиҳо ҳаст. дӯстони азиз, ин канали олами бофтаниҳоай. хеле музыкаи приятне, хеле чизакои хушрӯча нишон метиҳад, чихе бофтана ёд метиҳадона. нигоҳ кунед. Салому алейкум, тамошобинони гиромӣ. Ин қисми дуюми видео мебошад. Бофтани нитки мошинчаро давом медиҳем. риштаи сафедро гирифта хеле гуфтем, мо ҳоло ойнаи мошинчаро мебофем. хулоса дар ин канал чӣ хеле ки ай номи канала фаҳмиде, олами бофтаниҳо, яъне фақат бофтана нишон метиҳад. ҳар намуд чизои кӯдакона, намедонам чанд намуд чиз нишон метиҳад. чӣ хеле ки рӯсҳо мегӯянд пашагва нишон метиҳад, чӣ хеле мебофе, чӣ хеле ҳамаи чизҳоро осон, роҳи осон хеле оро доданшона. умуман бофандагӣ да, вақти бофандагӣ да буха намефаҳмам. ана ҳами бофандагӣ кадомеда маҳқулай марҳамат анами канал дора. ҳозир бо мебинем бо чӣ хел видеоҳо доранд дар ин канал. видео 29 минут буда, хато накунем, қариб ним соат. ин қисми дуюмшай. дар нами ним соат шумо меомӯзед чӣ хеле хеле пайпоқчаҳои тракторча, мошинча, короче ра ёд мегирем бофтанша. хушрӯ мефаҳмона, хушрӯ видео кардагия рӯшан фаҳмо, качестваш нағз. чарха коша бине. суханронишонам беҳтарин. акоз медрои мебинем ки ин канал кай тайёр шудае ва бо чӣ кору бор машғул дае ва умуман оформление каналшонро мебинем. гӯкне тамошобино, канали олами бофтаниҳо 404 подписчик дора. инаҷа бо пинетки занона бо гулҳои тунисӣ бо курчок, яъне ба курчок ҳам нишон медода. медрои мебинем канал кай кушода шуда 4 марти соли 2019. силкаи инстаграмшам ҳаст. чихе зурда удобна медрои барои ягончи пурсидан. дальши мебинем видеоҳоро мебинем. нигоҳ кунед чихел хушрӯ чӣ кардагиам, обложка кардагиам. пинетки занона қисми 1, пинетки занона қисми 2. ина бо видеои нав пинетки сапожки спицами мастер класс. чӣ хеле мебине беҳад хеле чи интересная обложкаош, суратош мехоним, медрой меомӯзӣ чӣ хеле ҳамин чизҳоро тайёр кардан. дар инҷа бофтани чиам буда, яъне хеле бозичаҳое ки дина дар канали дигари дидем, дар инҷарам ҳам хеле чизҳо будиян. бофтани Дед Мороз ба крючок. хулас як канали хуб. фақат а каналиш холия намедонӣ ки дар бораи чи каналаш хай бидрои мефаҳмем. бо дар инҷа агар навистагӣ боша ягончи одамода приятна вақте медроянд мехонанд, масалан хушомаде канали мо, ма модари намихелӣ, мо хеле ёд метиҳем. дар ин канал ягон эрод надорем. касе мехоҳӣ бофтана зудтар, осонтар ёд гирем, марҳамат подписатсия кунем. канали навбатӣ канали рецепти Амина. дар инҷа тарзи тайёр кардани хӯрокҳо ва умуман пухтупаз нишон дода мешавад. ҳозир якҷоя мебинем. дӯстони азиз, ин аллакай канали рецепти Амина ҳай.
дар инҷо пауза мекунем. Канали пухту пазай нигоҳ кунед. ин канал шумо метавонед рецептҳои нава бинед, пухтупазои замонавӣ, ана ягон намуд хӯриш, хулоса ҳар намуд чизо тайёр мекардем дар ин канал. Видеошон качестваш бад нестай, озо интернети мо кишох кардестай, барои ми хеле содагиай. Ана миҷа видео беззвук буд, ба фикрам иқа ба звук, иқа беззвук ва камтар саростимам, ба фикрам ки канали навай олбо мебинем дар бораш. Барои ми камтар хеле технически ва ё дора камбудиё дора. Дар умум бигирем канали хубай. Ба фикрам ки ҳамин духтарча Амина ном дора ва рецепти Амина ба ҳамин хотир канал номгузорӣ шудагиай. Агар бихоҳем хеле рецептҳои осонак, марҳамат рои канал подписаться кунед. Ссилкаи ҳамин каналҳо дар комментария мемонам. Озиб дар бораи каналшон мебинем. Музикашон нағз, равшани нағз, ярка. Бинед чӣ хеле хушрӯ, ярка видео кардагианда. Оз дар бораи канал мебинем. Рецепти Амина 282 подписчик дора. Нав простой салат партофта. Ана хелам мешидай чӣ дошт, бомба. Ина обложкаҳош камтарак хай ҳози систай барои хай канали навай оқа сахтш намеқапем. Тарзи тайёр кардани сирники, картошка фри дар хона. Обложкаҳо камакак систанд. Дига исинуш ҳамаш 100%. Наку мебинем кай и канала кушода будем. И канала пеш ба фикрам регистрация кардем. Ассалому алейкум ҳамватони азиз, хуш омадед ба канали моро дастгирӣ кунед. 19 сентябри 2017 сол. Ба фикрам и аккаунта ҳамон вақт регистрация кардем. Ана видеоҳошона мебинем ай кай сар кардем видео партоира. Бо ма фикр кардам и канали навай. 1 сол пеш видео мепартофтиянд дастархони идона. Баъд дар мобайн перерив кардагианда ино. Хулоса ба ҳамин канал будурен подписаться кунед. Фикротона нависед, шумо ҳамин каналро тамошо мекунед ё ки намекунед ва ин се канале ки имрӯз ма шумода гуфтам чӣ хел буд, кадомаш мисол хубтарай, кадомаш беҳтарай. Ана ссилкаш дар комментария мемонам. Дальше мегзарем канали дигарида. Канали навбатӣ канали Манижа Умедулла. Дар ин канал намедонам влогай, фурӯшандагиай, любой чи ҳама чи дар ин канал алларашай. ҳозир аз ҷоя мебинем. Салом подписчикои ма, ин барномаи телевизорро таҷикана. Якум барномаи ма. Имина ма придумад кардагим, ягон кас ҳоли недад шава. Якум барнома. Чорника як ташаммур. Дуюмшана буд. Аҷиб. Аввал чойша мебинем мо. Пиёло иқаки. Ва бояд ҳам қа боша пиёло. Калонтар баша ки ба ҳазру се бор мо бояд ира кашем. Чикор кунем? Ҳо, каше. Се бор. Иха баса. Тамошобино канали Манижаам канали навай ва сол кушода
имсол фаъол шуд, бисёртар видео кард. Не ки канали Алдарашара, ин канали таҷмама каша шудагия. Самти асосиша ҳеҷ кас намедона. И канали ягон либоснишонтия, и канали влогвия, ё и канали ревизорвия, ё хӯрдану баҳо додана. Ҳеҷ ка намедона. Ози худаш манижаам намедона ки чӣ кадом самтиша сахт биқапаранге. Канали мамам хел Алдарашай. Най ҳама ҷои қайқа. Хулоса озирашда канал бад нестай, аллакай ина видеоша бисёр тамошо мекунанд. Ози дар бораи каналаш мебинем як бор дига. Ина обзори каналаш. Каналаша кайка шуда бошад? Кай 9 май соли 2017 ба фикрам дата регистратсияи амо YouTube дроиша. А так каналаша ба фикрам соли 2020 сар кард видеопартои. Всем привет, спасибо за просмотр и лайки по поводу сотрудничества. Короче, WhatsApp давно все Алишер, да. Канал чанада подписчик дора уже сотрудничество мега 2500 подписчик дора, алакай значит реклама қабул мекунава, хеле кору бор. Анака видеош влог биям. Ина обложкошам хеле кашая. Ранги видео каша шудаган. Ина видео ла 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 ла. Маъне надора чи вай ба филм эфирай. خلاصه خیلی کانالی که نوای ولی ممکن آینده در اصلاح شود و سمت اساسیش یوه کسی подписаться کردگی نیست مرحمت داریم подписаться کنین کانال منیژه امیدولا ای آخران کانال بود با همی ابزار کانال با آخر میرسه تماشابینو در همی جا قطعی شما خیر خوش میکنیم و تماشابینو پگاه ساعتی 12 تا 6 با جانبداری بلوگری دوست داشتتون овосиен ва пага конкурси навбатӣ сар мешавад. Аз спонсорҳо подписатсия кунед. хулоса хай то паго.